аз доначаҳои сиёҳ дар пӯст, хушкиаш, илтиҳоб, тирагӣ ва дурустиаш азият мекашед? Пас роҳи ҳал инҷост. Ман Хадиҷа, официални дистрибьютор дар ширкати кореягии Atomy мебошам. Имрӯз шуморо бо набори Evening Care ошно месозам, ки ин набор ҳама мушкилотҳои шуморо ба куллӣ нест мекунад. Evening Care аз 4 маҳсулот иборат аст: Deep Cleanser, Foam Cleanser, Peeling Gel ва Peel Off Mask. ин наборро дар кушонаҳои ҳусн барои тоза кардан, яъне тиска кардани пӯст, глубокое очищение истифода мебаранд ва тарзи истифода бурданаш оддӣ мебошад. Сараввал Deep Cleanser-ро мегирем, ки ин ба таври дигар гидрофильная масла мебошад. Дар таркибаш экстракти женшен, гинко ва чойи сабз мебошад. ин пӯстро намнок карда ғизо медиҳад. Як қабати тунук гирифта ба муддати дароз рӯйро массаж медиҳем ва баъд аз вай мешӯем. Зинаи дуюм ин Foam Cleanser, яъне пенка каф мебошад, ки ба шарофати ӯ пӯст хушк намешавад ва боқимондаи косметика, равған, гард, чарб ва ҳама чизҳои нолозимаро тоза мекунад. баъд аз шустани Foam Cleanser, Peeling Gel-ро мегирем, ки ин клеткаҳои мурдаи пӯсти рӯйро нест мекунад. Барои рӯйҳои ҳассос бениҳоят хуб мебошад. Баъд аз молиш додан дар рӯй 2 дақиқа меистем то хушк шуданаш. Аз Peeling Gel дар як ҳафта 1-2 маротиба бояд истифода барем. ва дар зинаи охир Peel Off Mask мебошад, яъне маска плёнка, ки сурохиҳои басташуда ва ҳуҷайраҳои мурдаро тоза мекунад, пӯстро мустаҳкам мекунад. ӯро бояд 20 дақиқа дар рӯй нигоҳ дорем ва оҳиста кушода гирем.